Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Салому дуруди бепоёни худамро ба ҳар яку яки шумо мерасонам, дӯстони азиз. Чӣ хеле ки шумо имрӯз мебинед дар рӯи навори мо доруи фатазорб. Ин дору барои хароб кардан, барои вес партофтан. Ман барои худам заказ кардам ки камтарак веси худамро партоем. Вале чӣ хеле ки шумо мебинед дар ин ҷо ман ҳамагӣ 5 донаашро истеъмол кардам. Ин доруро ман тақрибан ягон 1-2 моҳ пеш заказ кардагӣ будам. Беҳад ба ман зарари сахт расонд, ба дилам зарар кард. То ҳамин нав инама духтур ба духтур гашта лечение кардистам. Майра як блогер зани худмон заказ карда будам, лекин ма да больница нагуфтум хай ай куҷо гирифтум, чӣ хел гирифтам. Барои ҳамин ай шумо хоҳиш мекунам, дӯстони азиз, ки агар аям хел доруво харидорӣ намудан шиде ё ки ягон кас заказ мекунӣ, ягон чӣ мекунӣ, ҳатман ай духтур гузаре, баъдан баъди ташхис харидорӣ намоед. Барое ки ҳар организм ҳар хел ай дӯстони азиз, худтона эҳтиёт кунед. хуб, дар ин ҷо ки бошад, ман хостам камтар фатир тайёр кунам. дар ин ҷо чӣ хеле ки шумо мебинед 1 литр шир, дар даруни шир 2 қошуқ намак, 1 қошуқ шакархай ман ҳамроҳ кардам, 600 грамм маскан, 2 та 300 грамма, якташ хайни камтаракш гирифтага, где-то 500 грамм айда, 500 грамм маска, 2 кило орд, 2 дона разрихи тили 10 грамма. Разрихи тилтон агар 18 грамма бошад, як та басайма 10 грамма мебарам, қа 2 дона партофтум ша. Маскара кати ордам омехта мекунама. Баъдан шир, разрихи тилу маскаи ҳамаша ардараш мекунам, баъд шир кати ҳамаша хамирма мехелам. чӣ хеле ки дар ин ҷо мебинем хе хамири ман тайёр шуд. Хамири сахтакак мегирам. дар ин ҷо ман хостам ки камтар бисёртар гирам, ки камтар фатир кунам, камтари дигар орзу тайёр кунам ба ҳамин як хамир. чӣ хеле ки дар مولاي قد نامت عيون وتيقظ تيبا عيون نامت عيون الخائنين وعين نجبك لا تخون نامت عيون الخائنين وعين نجبك لا تخون مولاي قد نامت عيون وتيقظ تيبان عيون نامت عيون الخائنين. дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед орзуқҳои мо тайёр шуданд. манам қадар орзуқ шуд. як та тавоқтам хе орзуқ кардаму 4 дона хеле фатири средний листи ма барои майда ай калон нестай, хай хеле средний як на калон немайда. нам қадари 4 дона фатир шуд. 1 литр шир, 2 кило орд, 2 қошуқ намак, 2 дона разрихи тили 10 грамма, 1 қошуқ шакар, 2 та маскани, якташ хай камтарш гирифтаги буд 300 грамми будан, ягон 500 грамм ҳама гиштаги. хеле хай резонак мебияд нағзе хай. баъдан дар ин ҷо ман дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед телефон барои шавҳарам тӯҳфа гирифтам. 23 феврал гузашт, баъд мо тӯҳфаамона гирифтем. барое ки ҷои мо да магазин нест. рости гап ҷои мо мугӯем ба тоҷикихмон як қишлоқай, хеле магазину чиза надора. рӯз шанбе шавҳарам выходной гирифта най ҷои коршон, манам выходной гирифтам. район рафтем, якта телефон гирифтам ша, якта калонка барои кӯдакҳо гирифтам, ки калонкаи нағзиш дар чие ки вақти ҳами сура азёд карданда нағзе.
Якта наушник барои шавҳарма, якта телефон кӯтаха, якта калонка, барое ки сура мемонамшона хонада меиста баланд карда, ино ҳам гӯш мекунанд, ҳам азиёт мекунанд, ҳам гӯем фоида дорад. Хай сураҳои Қуръон. дар ҳаминҷо хай ман бо шумо хайру хуш мекунам, дӯстони азиз. Хайр, то видеоҳои оянда лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. аллоҳ нигаҳбонатон бошад. худатонро эҳтиёт кунед.